ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки бо нархҳои арзон ки соҳибо шуда сирошона сум кураем. Агар шумо набаъдон ҳамхари мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад марамат сурат маълумот шуда ки мо инамхе фурӯшта мегузорем. Дар имрӯза навор дӯстони аз мошинои советский ҳаста ки ВАЗ 2106 дута бо нархҳои арзон ва Дайво Некси ҳаста ки бо нархҳои арзон, Опело ва Матаскал дигар намуд мошином ҳаста ки ҳамашон бо нархҳои арзон ҳаста ки ин хел нархҳо редки меғалтанд. Ҳамашонда сирошна сум кураем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, мошин дар кор ҳастем. Мо дар видео оянда ҳам мошин ва хонаҳои шумо гуфтагира ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курс имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 135 сомони марамат навор асар мекунем рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза аст бадро Hyundai Stellantis аст ки соли бароишаш 2013 соле ки судиш фурӯш мегад бензини холия. Моторш мега простой 6 литра коробкаш автомата системи мошин мегад бе ниҳоят тоза бадрон. Хоб мошин мега ҳуҷҷат дорад 4 та баллон мегад зимни пачка ва 4 та дига баллони ледния мега дорад инаш падарка. Яъне ки 8 та баллон, 4 та баллонаи зимни ва 4 та баллонаи ледния дорад ки нав аст. Мошин мегад хадавои кадаги аст, салон тоза, электропакет, кондитсионер, радной краска сафед. Мошин мега ҳолати беҳтарин дае. Ин мошин баъдрон дар Россия қарор дорад ки дар шаҳри Санкт-Петербургда қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 620 000 рубл. одамоне ки наличӣ мегиранд мега бо арзонтар мекунанд мега соҳибшон аз як бародари тоҷики худамон аст. 620 000 рубл бо конкретна муомила ва савдо мешавад дар Санкт-Петербург, яъне ки дар Россияда қарор дорад. 2013 сол ягон камбуда дорад. мошина фақат мегири газ метиҳӣ. одамоне ки наличӣ мегиранд арзон мешавад. марамат дигар маълумотша аз рақамои Тоҷикистон ва рақамои Россияда WhatsApp айдон марамат гирем. Дуюм эълони имрӯза аст баъдро мотоцикли фурӯшӣ аст ки мотоцикли спортивни баъдро Yamaha соли бароишаш 2012 соле ки 200 куба аст ва 5 скориста мега соҳибшон. баллон мега пачка аст дисковой радной краска сурха дӯстони азиз, яъне ки спортивни мега соҳибшон мотоцикл спортивни Yamaha 2012 сол мотоцикла нав вардаги ҳастанд. системи беҳтарин ки бисёри бад гаштагӣ нест. дастрошна мега мефурӯшад мега бо нархи 8000 сомонӣ мега соҳибшон бо арзонтар меша ё ки ба ягон мошинои ҳамин нарх шуда мегад арзон ҳам мекунем. ягон мошинои советская мисол Nexia ягон мисол хай вариантҳои худтона пешниҳод кардем ки ба мошин алиш меша бадрон. ин мотоцикл дар шаҳри Колобда қарор дорад. ина рақамошон аст бадрон 987 ва номераи мегафоншон ҳар ду рақамошон 24 соат кор мекунад. одамоне ки наличӣ мегиранд бо арзонтар мешавад. мотоцикл мега 100% мега тамаш комплект аз худашай системи беҳтарин. хай бисёри бад такрор намекунем, бо худатон занг зада бо дигар маълумотша гирен. ҳамаи радноиҳои худаша мегад дар шаҳри Колоб қарор дорад. марамат занг зада дигар маълумотша гирен ё ки вариантҳои алиш худатона пешниҳод кунед. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Daiwo Nexi D аст ки баъдрон Nexioи нав Nexioи D соли бароишаш 2010 соле ки бензин газ зардаш кор мекунад. моторш простой 6 литра коробкаш механика. системи мошин мега беҳтарин. мошин мега ҳамаҷош мега напанав аст. ягон сарапина задаги пӯшидагӣ мегад умуман надорад. радной краска, салон тоза, электропакет, 4 та баллон мегад 80%, яъне ки нава мегад дӯстони ки мисол 1-2 моҳ пеш баллонша алиш карда, яъне 1-2 моҳ пеш 90% мегад баллон ва 11 моҳи дига мегад ҳуҷҷат дорад. мегад салони мошин беҳтарин. ин мошин дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румида қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 35 000 сомонӣ. одамоне ки наличӣ мегиранд мега бо арзонтар ҳам мешавад. азиз дӯстони ин Nexio нархошон ҳам хеле аст ки Nexioи нав аст, яъне ки вапше кам гаштаги вапше пробегшон бе ниҳоят кам аст ки мошин умуман гаштаги нест. 2010 сол аст. системи беҳтарин дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. ина рақамошон аст мегафон кор мекунад ва дар рақамошон ҳам WhatsApp пайваст доранд. одамоне ки наличӣ мегиранд бо арзонтар ҳам мешавад.
35000 сомонӣ. мошин хай арзанда аст. баъд кадоме ки ҳамин хел мошинҳоро мефаҳмад. дигар маълумоти пурраша занг зада бо қатъи соҳибшон гап зада бо арзон када гирен марама. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдрон бояд тайгаса Daewoo Nexia аст ки светои сафед соли 2006 1996 аст ки бензин газ арташ кор мекунад. моторш мега простой 6 литр, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега яксола ҳуҷҷат кадагӣ задагӣ пуштагӣ надорад. мотор коробка мега 100%. хоб дастирошта мегад фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомонӣ. баъдрон боз камтаре дига мегад арзона мешавад. 96 сол 12000 сомонӣ. ин мошин дар территорияи шаҳри Душанбеда қарор дорад. 4 баромон 70% ҳастае. ба кадоми шумо ки лозим аст ҳай мошинча марама дига маълумоти пурраша аз соҳиби Daewoo Nexia гирен кадом Nexia ки ба шумо маъқул астае. дӯстони азиз, агар шумо дар охири мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, агар шумо ҳам марамат, сурат, маълумот, адрес, рақамотона нависта рой кунед, мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. агар видеошам боша мешавад видеошам партоем, мо худамон вайша монтаж карда мепартоем. хоҳиш мекунем лайкотона фаромӯш накунем ва ссилкаи навори моро дар WhatsApp, имо чиз дорем подлисаш кунем. панҷум мошини фурӯшӣ аст. баъдрон Toyota Camry аст ки соли 2006 2007 сол ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. моторш мега 2.4 литр, коробкаш автомат аст. соистани мошин мега беҳтарин соистани. мошин мега нав масъала алиш кадагӣ аст. салонш мега свежаки тоза, кондитсионер кор мекунад. 4 диска, 4 балонаи 80%, 7 моҳи дига тонировка ва 7 моҳи дига ҳуҷҷатам дорад. задни камера, монитор, радной краска ҳамхали серебристи металли свет. ҳолати мошин мега беҳтарина мегад, тозака мегад, яъне свежак мега соҳибшон. салон мега бениҳоят тоза, тонировка, ҳуҷҷат ҳамаш 7 моҳи срок дорад. нархи мошина мега 82 та гуфтасем, бо арзонтар мешавад. ин мошин мега дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. одамоне ки наличи сумкати мегирад мега бо камтаре дига мегад, яъне арзон када мегад, муомила када метиҳем. ин мошин ба дар Душанбе 82000 сомонӣ ба кадом тур маъқул астае. дига маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз, чӣ мошине ки шумо хариданӣ ки бошед дар комментари нависед ки ба кадом ба шумо чӣ хел маркаҳои мошин дар кор аст, мо гуфтагиҳои шуморо ҷудо карда пешкашто мекунем. агар кадомеша ёфтем аз ҳамон одамони фурӯшанда ҷудо мекунем. кадомеша ки наёфтем шумо сабр мекунед ва тоқат мекунед. мо кай ки ёфтем дар мисол видео карда пешкашто мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдрон мошинои советска аст ки ВАЗ 2106 бо нархҳои арзон аст. баъдрон ки ҳамхали мошин дта аст ки ози бо тоохири навора ҳамаша мефаҳмонем. соли 2006 1988 бензини холӣ. баъдрон моторш простой 6 литр, коробкаш механика. соистани мошин мега нахадвай. мошин мега соза мега соҳибшон. мошина мегад мотор кадаги аст, хаддавои кадаги, хоб клапанош, калса ҳамаша мегад нав алиш када мегад соҳибшон. фақат мегад ядда ҷош мегад ҳамин як ҷои электрониш мондаги мегад тамом. яъне ки мошин мегад 100% фақат як ҷои электрикӣ дора мегад соҳибшон. пеши электрик бибарен ҳамеша соз мекунад. дига ҳама ҷои мошин мегад мисол созае. капитали мегад ремонт кадаги, мотор мега нав кадаги. ҳамагӣ бо нархи 4000 сомонӣ. баъдрон бо арзона мешавад. яъне арзонтар када метиҳем. мега ин мошин дар ноҳияи Рашда қарор дорад. ноҳияи Рашд баъдон азиз. ина рақамо мегафоншон аст. кадоми шумо агар харидори аниқ бошед, агар ки рафтатонен аз ҳамин рақамо дига маълумотои пурраша гирем. мошин хай мошинои советска аст. баъдон солш кӯна, яъне ки нахадва аст. нархштам арзанда аст. мо бисёри баъд такрор намекунем. кадоми шумо ки харидани аниқ бошед, ина рақамошона занг зад дига маълумотои пурра ва 100% худатон гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдрон бояд тайга аст ВАЗ 2106 аст. баъдрон ки мошинои советскӣ. соли 2006 1985 бензини холӣ, мотор простой 6 литр, коробка механика. соистани мошин мега нахаду. радной краска, 4 балонаи средни 50%. хоб мошин мегад ҳолати кори дар мегад. дӯстони азиз, ки неки маълумотои мошин хело камае. барои ҳамин кадоми тур мехарем бо пурсида мегирем. хоб ин мошин баъд дар ноҳияи Вахш қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 7000 сомонӣ.
бо одамоне ки наличи мегиранд бо арзонтар мешуд. ина рақамошон истага аста аз ҳамин рақамо дигар маълумотша мегирем. 7000 сомони бадруни азиз 1985 сол бензини холӣ дар ноҳияи вахшда қарор дорад. марҳамат тамос гирем. шумо дам агарам хали мошини фурӯшӣ хона замин квартира бошад марҳамат шумо сурат маълумотшро кунед фурӯшта мегузорем. дар имрӯза навор ҳам мошини фурӯшӣ буд. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.